Все, кто здесь находится, все, кто за пределами этого красивого парка, весь мир поздравляет благотворительный фонд «Музафар» с десятилетием. Дар солагии фонди хайриявии Музаффар муборак бошад, дӯстон. Ва албатта, ҳамаи чорабиниҳое, ки мо имрӯз баргузор мекунем, мо имрӯз ҷамъ овардем танҳо ба ин ки. Да, мы об этом в течение всего дня будем более Воқеан ҳам лоиҳаи бисёр ҳам ҷиддӣ ва бисёр, албатта, корҳоро, албатта, ба анҷом расонидан, лоиҳаи зиндагӣ бидуни бемории саратон. Ва ҳоло Фарона Зоҳирҷон ки медиҳанд. Это не просто выставка, это выставка продажи, дорогие друзья. Все собранные средства, которые сегодня будут с продаж красивых цветов и растений, будут направлены Дар чорабинӣ намоишгоҳи гулу растанӣ маъруф аст таҳти унвони «Некӣ бикор». Дорогие друзья, у этого проекта тоже есть история. Но об этом уже более подробно расскажет руководитель проекта и немного позже. А пока вас ждут Имрӯз рӯзи шанбе аст, вақти хуби истироҳат аст барои ҳар яки мо. Ва оҳиста оҳиста мебинем, ки дар ин сол ҳам аз нигоҳи ҷуғрофӣ, яъне мавқеи байналмилалӣ дорад чорабинии имрӯзаи мо ва чорабинӣ боз ҳам дар сатҳи баланд баргузор мегардад. Чорабинии имрӯзаи мо, бояд гуфт, ки ин сеюмин намоишгоҳи хайриявии гулу растанӣ аст, маъруф бо номи аниқтараш таҳти унвони «Некӣ бикор». «Некӣ бикор», мақсади асосии баргузор малакаи огаҳ ҳастем. Воқеан ҳам табиат нағмасароӣ мекунад, гулҳо хандаву табассум, ва мо бошад пешниҳод мекунем, ки аз чунин муҳити зебоии фасли баҳор баҳравар гардед ва аз он ҳаловат баред. Восхищайтесь вслух, дорогие гости. Цветам это очень понравится. Бо муҳаббати зиёд мегӯям нисбати табиати зебоманзари диёрамон Тоҷикистон ва бо эҳтиром нисбати шумо, монони гиромӣ. Ҷураева Манзура Тоҳирҷоновнаро даъват кунем. Ваши аплодисменты, дорогие друзья. Илова бар ин, мехостем намояндагони мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон. Мақдам мегӯям ва ин иди бошукӯҳ аллакай барои мо анъана шудааст ва ҳазорҳо қалбҳои пурмеҳру зеборо ба ҳам пайваста истодааст ва имсол шукӯҳу ки аз ҷониби раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дода шудааст. Бубинед, ки дар татбиқи ин барномаҳо дар тамоми гӯшаи канори ноҳияҳои шаҳри Душанбе корҳои обод, шаҳри ободу зебо, ҳамчунон ки дар доираи дастурҳои раиси шаҳри Душанбе аст, ба шаҳри сабз табдил диҳем. Дар ин ибтикорот дар вобаста ба озмуни сайри гули лола дар ҳудуди боғҳои фарҳанг як нафар аз хайру шумо. Чанд суми гулҳо? Кадомаш, апаҷон? 50 минус ки калоно 60 сум, апаҷон. Граммоны главное. Мо низ дар навбати худ ба шумо сипос мекунем. О, печонед бакунед. Дӯстони азиз, ҳоло сиконро ба Нархи шак. Просто здесь же нет. Ташаккури зиёд мегӯем, меҳмонони гиромиқадр, ва эҳтиромона хоҳиш мекунем, ки аз саҳна дур нашавед, ба он хотир ки мо бояд, албатта, дар навбати худ ба шумо сипос гӯем, ки дар ташкил нома супорида мешавад ба намояндаи Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон. Дӯстони азиз, ҳангоми сипоснома, чун як секрет мегӯям ба шумо, ҳангоми сипоснома супоридан баландтар саломат бошед. 3 соли охир хусусан ман фаромӯш кардам қайд кунам, ки ҳамин рӯз яке аз мақсадҳои мо ҳам хотиррасон кардан, бори дигар хотиррасон кардани Оне ки ҳар яктаи мо ҳамчун шаҳрванди ҳамин ҷумҳурӣ барои зебои ободонидани ватани худамон ва эҳтиёткор дошти ҳифзи муҳит ва ҷалб намудани ҷомеаи шаҳрвандӣ барои саҳм гузоштан дар ҳифзи муҳити зист назаррас аст. Саломат бошад, ташаккури зиёд. Акнун сипоснома супорида мешавад ба намояндаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, дӯстон. Ҳозир гуфтам ки Пока. Хорошего дня. Зебои боғира яъне боғҳои зебо ва пургулони маъруф ҳастанд. Ва боз қайд кардам, қисмати аз ҳама ҷолиб ин имкони санҷидани Молодец. Приходите, здесь хорошие товары. Который будет стоять здесь на сцене. Совсем скоро его Вот сюда это тоже принесут. продавец. Одна часть останется у вас, а вторая будет уже Сколько стоит? Предлагаю, предлагаю. Сегодня победит. Но если вы хотите, мы можем... Боз дар куҷо шумо дар Душанбе? Наш любимый, незаменимый, талантливый, самый красивый Сино. Ваши аплодисменты. Аҳмадҷон, надорум. Барои ман автор. Бала ҳамин шеъри зура. Гиромӣ, имрӯз хеле шод ҳастам, ки дар ин чорабинӣ иштирок мекунам. Ташаккури худро ба фонди хириявии Музаффар мерасонам. Ва муддати 3 сол аст, ки моро ба ин ҷо даъват мекунанд, иштирок мекунем ва каме мехостам имрӯз дар бораи ин гули зебое, ки мебинед, замиякулкас ном дорад, маълумот диҳем, тарзи шинонданаша, тарзи зиёд карданашро ва чӣ хел нигоҳбинашро камтар мехостем маълумот диҳем. Не, мутаассифона, ин гулро танҳо дар хона нигоҳбин кардан лозим аст. Бале. Вот и Шуҳрат тоже подошел. Сейчас мы так это разделимся. Бо Шуҳрат ҳам акнун шинос шудем, ӯ ҳам баландгӯяк дорад. Микрофон. Ассалому алайкум. Да, начинайте. Мо шуморо гӯш мекунем, Беҳрӯзҷон, Шуҳратҷон, марҳамат, кӣ оғоз мекунад? Сар кунед, ака. Шуҳратҷон приехал из Худжанда. Худжанд, привет! Меҳмонони гиромӣ қадр, меҳмонро аз Хуҷанд бо кафкӯбиҳои баланд пешвоз мегирем бори дигар. Баъдан нигоҳ кунед, вақте гулдонаи привозной дар ин гулҳо мебиёнд, решаҳо дар так ҷамъ шудаган. Обязательно решаҳои поёнро камтарак мо бояд чикор кунем? Озод кунем. Ана решаҳоро камтар озод мекунем. Анакнун нигоҳ мекунем. Мо ин гулдонро бораи ҳамин выбрать кардем. Агар мисол, агар ина шинонем дар ин гулдон, нигоҳ кунед, гулдон калонӣ мекунад, оянда гул пӯсиданаш мумкин аз оби зиёд. Лекин ана ин дар ин гулдон мувофиқ мекунад. Нигоҳ кунед. Бинед, ки гулдон 2-3 сантиметр калон бошад, аз он зиёди бад не. Пеш аз шинондан мо бояд чӣ тайёр кунем? Замини гулро бояд тайёр кунем. Ба мо чӣ замин лозим мешавад? Нигоҳ кунед. Тамом? Да. Натавонам ҷони ҷонам, Тоҷикистонам, дур аз ту натавонам, ҷони ҷонам, Тоҷикистонам. И солистка группы. Красивая, умная, ну просто, ну, ну добрейшей души человек. Нет, подожди, я сначала про тебя расскажу. Як лаҳза, инҷа як мо 20 дақиқа суҳбат мекунем, шумо ба фикрам суруд замзама мекунед, чунин нашавад инҷо. На этой сцене сегодня вместе со своей группой Авеста выступает женщина, ну, которая прям вот, ну, с огромным сердцем, с потрясающей душой. Ее имя восхищает. Ту дидӣ маро?